аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. Юнус Юсуфӣ, Киштии Нӯҳ, Роман. идома. Инҳо ҳамон кабкҳоянд ки чанд соли пас рӯзе ки Норинард ва Али вони чиниву ёронаш булдозеру экскаваторҳоро ба гулмайдон меоранд, то сангу дарахти паноҳгоҳашону чашмаи обишхӯрашонро аз миён баранду ба сои яланг гузаранд, меҳрафрӯзи оразу шодони шаҳид ба ҳимояташон бармехезанд. меҳрафрӯз дар ин роҳ ҷон медиҳад, вале ба нобудиашон роҳ намедиҳад. он рӯз аммо ин ҳама ҳоло набуд. он рӯз меҳрафрӯзи ораз пас аз сохтани қафасу ҷо кардани кабкҳо хона даромад ва дид зан дари нондони қадимаи меросиро кушода буду пеши худ чизе мегуфт. мард пай бурд ки зан нон тамом шуд, орду рӯғанам намонд гуфт. ва ногоҳ рӯзи дуввуми барф ёв омад. ба мағозаи рӯсто ҳамлавар гаштану ҳамаро руфта бурдани мардум ба ёдаш омад ва бори нахуст дар зиндагӣ аз ҳамранги ҷамоат набудан пушаймон гашт. ӯро бо тӯда улфат набуд. ҳамеша худро аз он дур медошту баръакси гуфтаву кардааш гом мегузошт. бегоҳи душанбе ки инак барф ба зону мезад, ба душвор то мағоза омад. шамшоди мудир халтаҳои холиро таконда як каф макарон ҷамъ овард. он макаронро Гулафшон бо баргу донаи рустаниҳову маводи гирдовардааш омехта камкам ба кабкҳо медод. имрӯз панҷшанбе барф ба ҳамон шасти нахуст аз корхонаи осмон сарозер мешуд. гуруснагӣ дар ин дунёи сапеду сард шакл гирифта буд дигару боде гарму дардоварро дар меъдаву рӯдаҳои холӣ ба ҳаракат медаровард ва зудозуд маргро ба ёд меовард. он бегоҳ Гулафшон дар оташдони сарду аз дер фаромӯши ошхона оташ дар доду об ҷӯшонид, чойи доғ рагу пайи мардро мулоим кард. меъда роҳат шуд, то сапедадам хоби хушаш бурд. пагоҳони одина баробари чашм кушодан, кабкҳои қафас ба ёдаш омаданд. садои оҳантароша акнун хотирашро парешон намесохт. пиндор зиндагӣ аз ин оғоз ин гуна андаруни хонаҳои сарду тори фурурафта дар барф идома дошт ва ҳатто даст аз одати ҳаррӯза тоза кардани бомҳо бардошт. ва ногоҳ дарёфт ки дарди гуруснагӣ монанди оҳанҷомаи вазнину танг ҳама ҷои танро фаро гирифта буд ва бо расидани ёди ғизо вазнтару тангтар мешуд ва он дарди ҷонкоҳу сабрсӯзро гармтар менамуд. ба айвон баромад, назди қафас омад. кабкҳои ҷафс ба якдигар сукут карда аз пешафтоди нохуше пай бурданд, гӯё ки гардан ёзидаву сар бардоштаву ошуфта ба ӯ нигаристанд ва қаққақ садо бароварданд. пайдо набуд ин садои хафа аз даҳони бастаи онҳо чӣ гуна берун мешуд. мард садо намешунид, вале инро аз гарданзаниву ошуфтагии паррандаҳо пай бурд ки дилаш сиёҳ шуд. кабкҳо чун дар рӯзи аз гулмайдон ба айвон омадан тозаву зебо набуданд. паруболашон чиркину худ ғамзада менамуданд. чизе аз меъда баромад, аз роҳи сурхно то рӯи забонаш омад. даҳонаш пур аз оби талх гашт. даст ба дари қафас бурд ва ногоҳ чун дурахши озарахш ин андеша аз сараш гузашт ки агар дарро кушояд, шишаи шарафу мардияш мешиканад ва ӯ дигар наметавонад ба Норинард сар ба сар ояд, ба дунёи афсонаву ангора дарояд, аз ишқу ошиқиву меҳру муҳаббат гӯяд. бо дидани хирмангули настарану каҳкашони тобистон фиғони ҷонашро барораду оби шодиро аз мағзи дил то гулӯяш кашонад. якон дарди гуруснагӣ раҳояш кард. нерӯи ноошно дар хунаш рехта ба ҳама ҷои танаш рафт. пас гашт, хона даромад ва бо овози баланд гуфт: тарс! Гулафшон ки даруни ҷогаҳ курпа то манаҳ нишаста буд, нигоҳи суол ба рӯи шу бурд. мерафрӯзи ораз дафтару қалам гирифт ва он гуна ки дар мактаб аз гузаштаҳои дуру наздик бо шӯру шаъф мегуфт, ба ҳамон шаст ба навиштан сар кард. вақте ки дастам ба дари қафас рафт, ногоҳ ҳамон шоми ба хонаам омадани
момои зайтун аз пеши чашмам гузашт. ёдат ҳаст авҷи майдоншиниҳо буду савту садош дар ҷомаи қаҳду гуруснагӣ то ба деҳи моам меомад. кампирак зорӣ мекард ки агар тавонем як коса сабусаш диҳем. момои зайтун пирзани танҳо дар поиндеҳ ба сар мебурд. шаҳниёзи ҳамсараш тракторчии яктову номдори калхоз ҳама умр шудгор мекард. рӯзгоре ки калхоз аз миён рафт, вай ногоҳ дид ғайр аз рондани трактору шудгор кори дигаре намедонаду наметавонад ва ба гунаи шигифтангез тез пири фартод шуд. шаҳниёзу момаи зайтун фарзанд надоштанд. шаҳниёз марди ба ному ба нон буд ва як рӯз пеш аз маргаш ба дашти моҳрӯ рафт. бо трактораш хайрбод кард. пораҳои аз трактори садсолаи шаҳниёз мегӯянд то ҳанӯз дар ҳамон дашт ба чашм мехӯрад. инак ҳамсари пиру танҳояш ки дар кулбаи болору васаҳояш ҳама сиёҳи қадимӣ зиндагӣ мекард, ҳангоми ниёз ба чизе аз ҳамон дурдаст хонаи мо меояд. шояд ӯро ғурур роҳ намедод ба ҳамсояҳои наздикаш рӯ ораду ночориашро ошкор созад. барои ҳамин назди ту зани бегона меомад. намедонам он вақтҳо ба андешаву ангезаи аз ин гунаҳо ҷо набуд, вале тарси исти он бегоҳи ӯ ҳамеша пеши назарам аст. тани пӯст ба устухони хамхӯрдаву ларзон, дасти рости дар бағал пинҳон, ду ҳалқа мӯи сапеди аз зери шол ба рухсораҳо лағжида ва нигоҳи хаставу дардхӯрдаи кайҳо аз зиндагӣ сер. вақте ки ӯ даст аз зери ҷомаи фарсуда кашид, ӯ косаро дар бағал пинҳон карда буд ки дар роҳ дӯсту душман набинад ва овози наҳифу ғамолудаш ки сабус мегуфт ба гӯшам расид. нахуст даруни косаи ба дунболи бархурди солҳои дароз бо чумча ранг бохтаро дидам ва ногоҳ чунинам намуд ки модарамро медидам. оби ашк роҳи нафасамро баст. косаро аз дасташ гирифтаму гуфтам: шумо хона равед, ман пас мерасам. вай монанди кӯдак бо чашми гирёну дили бирён паст гашту аз дарвоза баромад. мо то дер хомӯш будем. гуфтану шунидан ба дил намеғунҷид. шоми дер ки кӯчаҳо холӣ аз равоҳо шуд, ним тубра орди вопасинро пушт карда хонаи момои зайтун бурдам. ним сол пас ӯ дар ҳамон кулбаи қадимии дудзада чашм аз ин дунёи филкушу мушпарвар баст ва ману ту чун дар суги модари худ дар маргаш гир истему ба хокаш додем. ту ин ҳамаро медонӣ, аммо инро ки ман он шом дар роҳи бозгашт аз хонаи момои зайтун ба худ аҳд бастам оғоз аз ин соат чизе нахӯраму бубинам ба чанд рӯз мебарамро намедонӣ. ҳолу ҳавои он солҳо ба гунае буд ки ту дунболи чуну чаро нарафтӣ ва ман низ аз тасмими пинҳонам чизе нагуфтам. шигифтангез ин буд, аммо рӯзе ки се дарди гуруснагӣ ба ҳисси оромиву роҳат бадал гашт, ногоҳ ва ман бовар кардам моҳҳо метавонам нахӯрам. зеро он вақт бозори хорбор танг шуда бошад ҳам дунё фарох буд. ҳар гоҳ агар мехостам аз рӯсто мебаромадаму рӯзие ба даст меовардам ва гуруснагиро мешикастам. тарси қайду банд набуд. ҳамин ҳоло ки қасд ба ҷони кабкҳо мебурдам, ногоҳ фаҳмидам кори меъдаам не, фармони мағзам аст. марг аз гуруснагӣ сахттарин марг аст гуфтанд. аммо ман наодонистам ки дарди мо гуруснагӣ нест, дарди мо тарс аст. сипас меҳрафрӯзи ораз аз боби тарсу саранҷоми бади он то фарорасии шом, рӯзҳои барф, ғайр аз дар хона нишастан кори дигаре намешуд кардан, рӯи варақ мисол оварду масал зад ва бо ин андарз хулоса кард ки сарчашмаи ҳама бадбахтиҳои одам, ҳатто маргаш, тарс аст. пирӯзӣ бар тарс, пирӯзӣ бар марг аст. ва гӯё барф ин ҳама рӯзҳо маҳз барои ба ин ҳақиқат расидани меҳрафрӯзи ораз меомад ки шоми ҷумъа шасташ гашт. субҳи шанбе тумани ғафси ҳама ҷо нарм нарм доман кашида то ба чакоди зар баромад ва ҷо ҷо пораҳои осмони нилӣ ба чашм зад. гашти рӯз офтоб рух намуд. вале шигифт ин буд ки дунболи ҳама кушодани ҳаво низ то якшанбе аз осмони кабуд зези сапед сарозер мешуд.
зараҳо дар нури хуршед монанди шиша медурахшиданд. ба чашм зада нигаҳро мешикастанд. кас ғайрат намекард ба чизе бингарад. заҳри ҳавост мегуфт гулафшон. занандатар аз ин, пас аз парокандани туману баромадани офтоб, фарохнои фоҷиа ҳама намоён шуд ва дигар бар дарди гуруснагӣ бори тарсу таҳлука низ афзуд. то ҷое чашм кор мекарду нигаҳ мерафт. ҳама барф буд. бо дидани хонаву талу пуштаҳо, сангу харсангҳову дарахту симчӯбу кӯҳҳои дар барф гур шудаву сапедии яксону номаҳдуд, дил сияҳу ақл тира мешуд. аз ҳеҷ табор ҷонзоде ба чашм намезад ва тарсбортар аз ин ҳеҷ гуна садо ба гӯш намеомад. пас аз кушодани ҳаво садои пағаҳо аз миён рафт ва пиндору осмон дар оби баҳр акс мегашт, ки барф ранг дигар кард. инак дуньё ҳама дар чанги сукути номаҳдуду барфи кабуд буд. сомиёни азиз, шумо пораеро аз романи нависанда Юнус Юсуфӣ бо номи Киштии Нӯҳ шунидед. идома дар гуфтори дигар садо медиҳад. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.